кнопкаҳои нав дар сторис, публикатсияҳои намуди нав ва агар главни ма бидрои ҳамуҷа як кнопкаи нав дабулош биҷиқи мероприятия меброя ҳаваёра чӣ кне тарафи инстаграм медроем сторис медроем айпоём прямой эфира вибр мекунем запланировата меҷиқем даича добавить меҷиқем баъд номша мемонем мисол ин нома вақти шумо мемонед да главнитон ҳамин пайдо меша имина ягон ном нависем ҳамин пайдо меша айпоёнгиш вақт соатша вибр мекунен дата время ҳамаи чизоша готово мекунен запланировать эфир мекунен ба вақте шид поделиться када метавонен ша мисол да публикация сторис ёки ссилкашаро викунен ягон каста мисол поделиться истории маози мекунам на пайдо шид ҳами стикери навай ҳозир бо нишон метавонем чӣ хел ҳамира ранги стикер добавить кунем да уҷа назад мекунем ягон чи сурат пурат мемонем да сториса баъд ҷои стикерҳоро ҷиқида запланировать меҷиқем ина мисол ҷиқидам на запланировать нависаги ё запланирован вайча инам ҷа нависаги меҷиқи ина мемонем мардум вақте да болои биҷиқан палочид напоминани пайдо мешавад мисол ина главни да дуромадем ҳаму ягон ном нависаги инамҷа пайдо шид меҷиқан вақти мардум медуранд да булош да иҷа метавонанд ки напоминани кунанд бо мо метавонем ки ҳамаи напоминанира через публикация добавить кунем публикация ва видеои сурате фарқ надоро ина ҷиқидем пайдо шид добавить напоминани мекунем метавонем худмона имҷа якта нав добавить кунем бисозем ёки ҳамун сохтагии худмона добавить кунем ина добавить шид тамом дуруға ягон чи ба чизои дар куртона менависена отметка накунем ҳеҷ гап надорам ман просто мисол кардам да мекунем публикация мекунем шабат баъд чӣ хеле меша ҳоз нишон метам гӯё ина мира ҳам хеле публикация кардем ина марҳамат вақти одам медурен ҳам хеле пайдошо мешава напоминад да меҷиқам финти наве ки нишон додем ида киё дар корай обычно ида одамои дар корае ки прямой эфир бисёр мегзаронанд ёки просто мехоҳӣ ки ягон информация зиёдатӣ биёванд мардум мемоням хеле кнопка мардум медуранд мебинанд шамихе барое ки шумо агар аҳамият дода бошед да главни ма уже чанд моҳа пеш мамондагиам ҳам мардум медуранд мебинанд о мегӯянд чи чизи навай да профили ишо ҳам бо хубиш чие ки як чизи навай да мада мақбул шид ҳамин чиз худаш ёрдами шумо ба лайк меша комментарий меша подписаться меша поделиться ҳамаи ҳамин чизо ёрдам мекунанд ки видеои мо топ бараванда бисёр мардум бинанда бисёр мардум чизои зура ёд бигиранд ҳатман бикунед ҳамин чизоро раҳмати калон саволотона коммента нависед телеграм каналмон бидроем барои программаҳои зиёдатӣ ютуб каналмон бидроен агар монетизация шӯӣ шава пул биёя аюси мо нишон метиҳем ки чӣ хел ютуб пул кор кунанд ҳамин кадомеш ки насиб иншолло шид ҳамаша нишонтон метиҳем уста